Подписатьсяро фаромӯш намекунем, бародарон. Салом, Алиҷон боем. Салом, дӯстон. Салом алайкум. Ва алайкум ассалом, Парвиз. Салом алайк, салом, салом ба кулли подписчикони канали Коля Таҷик. Коля бародар, ту шери Аллоҳи, зинда бошӣ. Салом алайкум, ва алайкум ассалом. 142 нафар шерои нар, ҳаматон як бора хеле лайка зер кунем, бидроен. Хайрият, акаҷон, хавотир шудем. Ай чӣ хавотир шудем, шерои? Чӣ ҳол дорем? Кору бору соза? Шукронаи Аллоҳ, Худоро шукр мешава, раҳмат. Салом, салом. Салом ба шербачаҳои Норак. Салом аз шаҳри Питер. Зинда бошед, шермардои Питер. Гапто надорам. Шери нари тоҷик пеш. Зинда бошӣ, бачаҳоча. Салом, салом. Саломат бошӣ. Бас кун кората, девона. Майли, бародар. Чизе ки ту бугӯ. Онем гап занем, Коля брат, салом алейк, брат, 623 нафарем, шерои нар. Агар ҳамин 600 кас мо ақаллан ҳамин лайка зер кунем, фикр мекунем як ҳазор одам медрояд. Салом айнам бачаҳои клуб. Зинда бошен, шерои нари клуб. Салом, салом. Акай Коля, чӣ ба ту бас кардӣ? Барои чӣ ки, бародаро, мо як мушт нестем, чӣ хеле ки гуфтем ку, як ҷоя шавем, якдигарро ҳурмат кунем. Мо тоҷикон намешавем, фикр мекунем, бародар, ба ҳамин хотир бас кардем. Аз кулли мардуми Панҷ. Зинда бошен, шерои нари Панҷ. Охир бигам. Гап неста. Бародарҷоно, маро правильно бифаҳмем, ба Худо қасам, ба айрӯи ҳамин коро ба хонарам намерасем, ба семьярам намерасем, ба кӯдакҳоро. Шаш фарзанд дорум. Бовар мекунед, намекунед, қариб ина як моҳ меша омадагимона ягон ҷо кор накардем, айрӯи ҳамин коро. Салом як бор дига ба бародаро, ки нав дуромадем. Зарафшон, салом. Зинда бошен, шерои нари Зарафшон. Салом, бачаҳо. Гапто надорам, салом. Шерои нари Панҷакен, ҳаматонда салом. Ака, раҳмат мегӯм. Намегӯ чи? Раҳмат. Хорошо, гап нест, бародарҷон, зинда бошӣ. Ака, намешад. Ҳисор. Зинда бошен, шерои нари Ҳисор. Гапто надорам. Ҳисорием, бисёрием. Зинда бошӣ, брат. Гапто надорам, шерои нар. По-братски ҳама эфира поделиться кунен, ку 1000 кас бидроем. Чо кардем, я бача? Зинда боша, шерои нар. Кадоми мардак ай мардбачае, ӯ худаш правильно намефаҳмад. Коля, ма кати мезани як ба як? Не, братан. Салом аз Темур Малик. Зинда бошен, шерои нар Темур Малик. Салом аз Дарай Алмосӣ. Бачаҳои Дарай Алмосӣ, БДА. Бите доля яката. Бачаҳои дараи Алмосин. Коля класс монду. Гап надорум барои класс мондагит, отдельно респект. Салом аз Қалпоқ. Зинда бошӣ, бародари Қарақалпоқӣ. Хуби ака. Худоро шукр. Шукронаи Аллоҳ. Акай Комронсози хубӣ. Саломатиё созам. Ягон хизмат нест. Не, бародарҷон, саломатитон дар кора. Салом, брат Коля. Салом, салом. Чӣ гапо? Гапо бисёр, бародарҷоно. Салом ба ҳама бародаро, ки бо ина нав даромадем. Салом алайкум, ака. Ва алайкум ассалом. Салом, брат, ҳами худат дар ҳисоб. Ҳо. Салом, Ромиз, онаҷон. Зинда бошин. Ромиз, онаҷон. Бах. Салом, салом, гап надорум. Бародаро, фикр мекунам 632 нафарем, 607 нафар лайк монда. Зинда бошем, бародаро, ки лайк мондан. Катитонем шерона. Просто амора каси правильно фаҳмед, правильно фаҳмед. Бародар Комрон, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Кулоб барои чӣ нестак? Зинда бошед, шерои нари клуб. Клуб да бисёр гаштем. Салом, айнами Рустами. Зинда бошӣ, Рустамҷон. Шери нара бачаюча. Дар ки ҷои Москва аст? Мо аз Чоркӯ. Зинда бошед, шерои нари Чоркӯ. Добра. Брат, барости корро бас кардӣ. Бале, шерои нар, бале, бале. Правильно фаҳмед, шерои нар. Коля, салом аз номи. Сабабҳои аслиш чӣ буд, ака, корро бас кардан? Ҳама каса салом, шерои нар. Сабабҳои аслиш чӣ буд корро бас кардан? Сабабҳои аслиш ҳамеа ки мо дружна нестем, мо бародаро дигара ҳурмат намекунем, фақат дар пас задани якдигар, як айби якдигарро кофтан, як каса фреб кардан, як каса як ноҳурматӣ да, короче, байни якдигар. Ҳамин чизо пеши рамона гирифт, бародаро, бахшиши зиёд, раҳмат. Ҳисор ба пеш, зинда бошед, шерои нари Ҳисор. Ҳисорро сахт дӯст медорем. Тоҷи Тоҷикистонам. Гап ки маст. Зинда бошед, шерои нари роҳатӣ. Салом, рост мегӯяд ака. Бародаро, мо бояд кӯшиш кунем, якдигарро ҳурмат кунем, ин ҳамин бовар кунем, дигар миллатҳоро мебинӣ, дигар миллатша мебина, ба худо дар пеши метро ё дар ягон ҷо хирсанде мешавам, якдигаримонро мебинем, салом наметиҳем, ба худо хиёл мекунем, ки ҳамин салом кардан қинда тоба кардан худо. Ба мегӯем Тоҷикистон ба пеш. Лайка буги, гап надор. Зинда бошад шерои нари Ваҳдат. Баҳор, салом, зинда бошем. Шерои нари Регар, отдельно респект. Беҳад бисёр Регар навистия. Регар гапто надорам, рост мегӯяд ака. 774 нафарем, агар ҳамамон якдигаримонро ҳурмат кунем, якдигаримонро дӯст дорем, фикр мекунем, бо 1.5 миллион шуда меравем. Ай ҳамин 700 чанд нафар. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Зинда бошӣ, бародар, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳамон гап нест, шер зинда бошӣ, бачаоча. Кадоми моро правильно фаҳмид, шерои нар, як бори дига ташаккур мекунам. Сози брат, соз, худоро шукр, зинда бошен, шерои нари норак. Гапто надорум. Зинда бошем. Барои Далер сухан мегум, бародарҷон, чӣ намегум, худоҷон, дуогӯ ҳастем, бародар. Ҳар бародари мо ки мушкиле дора, мушкилиш осон гарда, бародар. Ай дасти мо дуо мебиёяд фақат, бародар. 810 нафар дуогӯ бошем, бародар, ки ҳам мушкили ҳам бародармон осон гарда. Клуб зинда бошен, шерои нари клуб. Бародаро, смсҳои ҳамата дидестам, аяхета успед намекунам ответим, мара правильно нафаҳмен, ну дидестам бисёрша. Ака, барои чи конкурсро бисёр дастгирӣ мекунанд, шуморо не? Ҷони гапа гӯ. Саволи. Барои чи ки фикри ақидаи ҳар як шахс савол дода, ки барои чи конкурскунора дастгирӣ мекунанд, шуморо не? Барои чи ки ӯ мардак фикри ақидаи худша дора, ӯ ҳаму фикриш дар ҳамун конкурс парешон шудагай, дар ҳамун ишқи ҳамуда дода шудагай, рафтагай, короче, мақсад ӯ ҳамун қачӣ мефаҳма, барои ӯ муҳимтар ҳамун кори худша. Одаме ки худу тарса, медонанд, ки мақсад. Баъд як гапи дигар ногуфта намона, шерона, читон гуфтанем, ҳамин бародарое ки ҳар коре ки мешава, мегӯям, ба розигии Аллоҳ мешава. Фикр мекунам, ҳамин бародарое ки ин ҳамҷа ғаллаган, ҳамин хел дар мушкилиҳои ҳамин бародаро меран, ғуломдорӣ мекунанд сона, фикр мекунам, айби ҳар яктаи худша ваъда мекунанд сона, 45 000 билетшона мехаранд, барои як билет любой корда тайёр мешаванд, мехезанд, мебиёнд, любой чизе ки вай бигӯяд, ё розиянд. Баъд охирда ҷанг, ҷанҷол. Баъд мара як дар як рӯз то 100 бора, ба худо қасам, занг мезананд: «Ака, илтимос, моро халос кун, ака, илтимос, моро халос кун». Мешава моменте ки халосш мекунем, дигар моро фаромӯш мекунанд. Клубҷон, зинда бошем, бас. Машалло, бародарои азиз, аз бекор, бародар. 1100 нафар лайкҳоро мечиқем. 1106 нафар, шерои. Кадоме ки лайка зер накардем, зер кунем, то 2-3 ҳазор бишем. Чӣ хеле ки гуфтам ку, мо агар 700 каси дигаримонро ҳурмат кунем, дӯст дорем, 1,5 миллион мешавем. Ин гап ҷон дорад, шерои. Салом, гармуҷӯшонаи клуби бӯстонӣ, зинда боша, шерои нари клуб Ваҳдат. Гапто надорум, дӯстон медорум ҳамата, шербачаҳо, респект. Эвон Сити ба пеш, зинда боша, шербачаҳои Эвон, зинда бошӣ. Гапто надорум, дуогӯ бошен, шерона. Лух чӣ боша, бародар, нафаҳмидем. Бародарҷон, лайка зер кунем ҳама каса. Гап нест, Тақдир ТВ. Бисёр корҳоро ёрдам кард. Агар як шербачаро дастгирӣ кунем, подписаться кунем Тақдир ТВ. Шербачаҳои Ҳисор, зинда бошен, гапто надорам. Рега, зинда бошен, шеронаи рега. Лайкотон дар отдельно, респект. Як бори дигар, шеронар, як ҳазору чанд нафар, ина шукри худо шудем. Дӯст он бошад, ки гирад дасти дӯст. Зинда бошед, Бохтар, зинда бошед, шерои нари Бохтар. Дуогӯи ҳама дастем, Помир, зинда бошед, шербачаҳои Помир. Гапто надорам, ака Файзобод, гап нест, бача оча шамолои Файзобод мекиша бобота. Салом, салом, додар Парвизҷон. Бародаро, гӯш мекунем, кадом номероро медона, занг. Ассалому алайкум. Нашуд кладка гап зан бародарҷон, гап занам. Зинда бошен шерои нари дарвоз. Восе. А? 90 куб кладка кирпичи сирх шербачо. Кадоме ки устоа метавонен дар ин ҳамин номерои бародармо занг бизанед. Номерота бугӯ. 926 926 73 73 75 727. Пулш 15 рӯз пас бародар дар ҳамин эфир эълон мекунем, ки пулш дар мо кор надорем, ҷавобгӯ нестем. Хичон тамом. Лайка зер кишед, Алло нигаҳбона. Давай, зинда бош. Душанбе. Зинда бошен шерои нари Душанбе, кӯйбеш. Гапто надорум. Ай любой ҷо значит ҳастан шерои на. Ҳасан. Салом алейкум бародарҷоном. Хубтар ба пеш дастгирӣ. Шукри Алло бираҷон, худат созӣ, саломатиё хуба, ҳама каса салом, норак зинда. А бача чӣ ба намешинасад? Созӣ? Сосед эфир даштагим, иншалло алоқа дар Ванҷ Сити. Зинда бошен шерои нари ва алоқа даем, иншалло алоқа даем. Ман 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 1300 нафар, мошалло. Гуфтам ку шерои на гапто надорум, зинда бошен. Кадом ки класс зер накарден, як бор дига класса зер кунен. Кадоме ки подписаться накарден, ай ҳамат хоҳиш мекунем, подписаться кунен. Видеомон то 600, то 500, то 700 ҳазора просмотр гирифтагай, общий 173 ҳазор подписчик шудагем. Шерои нар, ай ҳамат хоҳиш мекунем, подписаться кунен. Кадоме ки подписаться кардагӣ нест, то ки дигар бародарорам обуна шавен. Иншаллоҳ ваъдатон мекунем, чӣ хеле ки гуфта будем, ягон хубӣ ки аз дастмон омад, иншаллоҳ бо пешниҳод мекунем, тамошош мекунем. Салом бачаҳои шаҳри Туз. Зинда бошен шерои нари шаҳри Туз. 1428 нафарем, гапто надорум шерои нар, респект ҳама дар души ҳамата дӯст медорум. Ҳамиҷа 90% мухлисае ки бо кора сар кунӣ. Бародарҷоно, ин кор исключено. Ай сабабе ки гуфтум ку дастгирӣ система, ман боварӣ дорум ки як хеле ма хеле 100% правильно фаҳмидем. Як видеоро дур омадем, тамошо кардем, дар байни як соат 6000 просмотр гирифт. О шава, ба худо, гапш надорум. Ин чира мефаҳмонам? Ин ӯра мефаҳмонад, ки мо ҳамун чиза нағз мебинем, ҳамун система кади бояд равем. Чӣ видео будам анка? Хай конкурс будам? О, ба фикрам. Зинда бошӣ, салом ай Роғун, зинда бошен шерои нари Роғун, норак ба пеш, кола ба пеш, гапто надорум. Ён бугӯ. Зинда бошен шербачаҳои нари Ёвон. Гапто надорум. Ҳисорҷон, гапто надорум, бачаҳои Ҳисор. Зинда бошен. Масчо. Зинда бошен шерои нари Масчо. Ахирш дар ҳами ай любой ҷо ҳастан шерои нар. Подписчикои Ҳисор. Ака Шуробод. Гапат надорум, зинда бошен шерои нари Шуробод. Я ҳаёт бошен обод. Панҷакент, Казан. Қирған. Қирған, Исмаил. Шерои нари Қирған, ҳам бачаҳоро касе ки мешиноса, ҳаминҷа бинависа, ки ҳо дар ҳақиқат мешиносешон. Хоҳиш мекунем, дар вақти эфир бисёр лозим нест занг задан. Ана одам худшон мефаҳманд. Читон гуфтанем шерои нар Қирғантепа. Кадом ки ҳам бачаҳои Қирғонтепаро мешинохтам, бачаҳо гуфтанд, ки ай Сарбандан, ай куҷоянд. Ам бачаҳо ки ай Волгоград халосшон карда будем. Аммо омадан моро дигар зангам назаданд. То ба ҳол салом. Гапто надорам, зинда бошен. Исфара зинда бошен, Фархур. Зинда бошен, шерои нари Фархур. Гап надорам. Панҷ. Шерои нари панҷ. Я ҳаёт ба пеш. Хуросон гап нест. Ба пеш. Ғарм. Ёвон. Ай любой ҷо акаҷон подписчико ҳастанд. Ваҳдат. Ай гидаҷон салом. Гапто надорам, шерои на. Ваҳдат ба пеш. Гап нест. 1290 чанд нафарем шерои на. 1317. Коми лайка зер накарда, по-братски лайк ҳая бор зер кунед. Подписаться кардагӣ набошен, хе як минут бештен, просто абдураем подписаться кунед. 200 000 мо бояд дар байни 3-4 видео мо бояд мо 200 000 подписчик ҷамъ кардем. Қурбон ба пеш. Гап надорам, шерои нари ёвон. Зинда бошен, шер бачаҳои нари ёвон. Московский ба пеш. Дарвоз зинда бошен, шерои нари Дарвоз. Гапто надорам. Шерои нари панҷ. Кӯйбеш. Респект бачакои Норак, Кӯйбеш, Панҷакен, Ғарм, Кӯлоб. Чӣ саволе дорен, шерои Аллоҳ, бинависен. Иншааллоҳ саволе ки хондем ҷавобша мегардонем. Тоҷикистон ба пеш. Қумсангин. Бачаҳои Қумсангинем, дасти ҳамаро мегирем шаҳри. Саволотонро нависонем, бародаро, ҷавоботон набуга ака. Шаҳри нав зинда бошем. Исфара ба пеш, вақт. Ёвон ба пеш. Данғара, Данғара, Данғара. Исфара. Конателенс. Зинда бошед. Як салом. Салом клуб, клуб Исфара, Данғара. Деваштӣ. Гапто надорам. Файзобод, Масчо. Фарзо ба пеш, Файзобод, салом аз Восе. Данғара Язгулом, салом. Зинда бошем. Шерои нари Язгулом, салом. Шерои нари Ёвон. Зинда бошен, шерои нари Ёвон. Салом, салом. Ваҳдат, Масчо. Гап теку шеро на. Алмосӣ зинда бошем, бачакҳои Алмосӣ, Қабодиён ба пеш. Гап нест, Масчо ба пеш, Данғара, Истаравшан, Алмосӣ, Айни, Ёвон, акай Коля. Акай Коля сар кардам. Шерои нар бас кардем, правильно фаҳмем. Боз як бор дига ҳаматон ба кадом хотир гуфтем бисёр ҷамъ шавем, бигем правильно бифаҳмен. Мақсад 6 фарзанд дорум, ман зиндагӣ дорум. Бояд кор кунам, муваккора калон кунам шерона. 3-4 рӯз дар ҳамин раҳ пашт як мошини 2 миллионаро қариб задаву гуфта давр любой чиқрӣ рафтем, бародаро. Рисковать ки мо кардем, ба худо қасам, мара ҳама одаме ки мефаҳма, фақат дар барам буд ҳама одам правильно мефаҳма. Бас бикунем. Бас кардаем шероина 100% ягон хел дига гап надорад. Ана Исфара ба пеш зинда бошен, шероина Исфара рост мега ака. Бовар кунен хоруғ гап нест, шероина хоруғ зинда боши мурад. Тонисти ака ба пеш гап нест, брат, рост мегӯем. Конечно, шероина шумо як хеле танхе боварии комил дорум ки на хеле Хлеб да Москва мекунӣ, кунам хеле одаме. Ӯзбекистон. Кони будон зинда бошӣ, Москва зинда бошӣ. Мара правильно фаҳмем. Акаҷон салом. Аз Франсия, аз шери нари Франсия зинда бошӣ. Салом алейкум. Жалко, жалко. Хай, чӣ кор кунем? Чӣ кор кунем? Мара кӣ мефаҳма? Гуфтестам ба забони модарӣ. 3 рӯз мо рада туда обратно рафта омадагем. Хоҳ бовар кунед, хоҳ не. 1200 километр як тараф раҳ мошем. 1200 омадем. 2400 километр. 1000 ти дига мерафтем, хона да мерасидем дар Тоҷикистон. Чӣ бас кардем? Сабабша гуфтестам ку бародар. Сабабаш дастгирӣ нест, якумаш. Уже поздно, бародаро рафтан шерона. Бароне. Чанд сум доданд? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, 25 000 сум ҷамъ шуда буд. Як тараф раҳ қариб 20 000 рафт. Шумо оли бовар намекунед. Я хеле я раи платни худи 3-4 ҳазор та мегира падараш, на 200 сум, 300 сум мети, худтон медонед нахела. Чӣ корта минадам ку тамом хеле пулти? Нахоҳора. Бас карда мухи. Ай эфир даромадани дигар ча ӯ коро, дигар ча ӯ корро полный бас погиза. Ё фикр кардагиам ки блогера погиза бас карда. Блогера не. Абдулло бародар неправильно нанавис. Та ҳамин видеоро метавонӣ аввалш тамошо кунӣ, мо гап задагем. Дар бораи ҳамин Далер гап мезанем, ҳамин ҳақиқати корро мехоҳем бифаҳмем. Мо ози ҳеҷ чиро намедонем. Ма как мардбача открыто гап мезанам. Мақсад ма дар инҷа и дурӣ намедонам, унҷа чӣ гап рафтеста. Хоҳиш мекунем ки ҳамуро мақсад озод кунанд. Тамом, ин ҳама қача. Кори таҷик баромад, ба як деҳа об омад. Дуо мекунем дӯстон, Худо Комрона нигаҳбон. Як бача оча нависонда ира. Зинда боши шери Аллоҳ. Гап надорам. Фархор зинда бошен шери нари Фархор. 1600 нафар қариб шудем шери нари, як одам кам. Гапто надорам, 1621 аст. Як бор дигар саломи хидма мерасонам ба ҳамаи шумо бародарҷонон. Салом алайкум ака. Оброма. Салом, салом бародарҷон, видеои ӯ кардагем, тамошо ки шерина. Зинда бошӣ брат. Гапто надорам. Ҳам бачаҳое ки ай Чечня халос кардем, ай Волгоград халос кардем, ҳами ягонташ ҳаминҷода боша? Нависам. Ягонтат бошен ҳаминҷода нависен як бор ку. Ягон лайк монен ку, як хеле хит кунем тона. Дига куҷо лайк мемонанд ака? Гапто надорам шерона. Салом. Салом Коля Челябинск. Зинда бошен шерона Челябинск. Не ки 1600 нафар. Гапто надорам шерона. Ҳоҷи Комрон салом алейкум. Ва алейкум ассалом бародарҷон. Лайк. Исориё. Фақат период. Ин ягон ҷои зардагиш неста братан. Ака кори шӯхӣ неста. Конечно. Шери нар мегӣ, дабарта мегӣ, куйна дабар мирав, Далера халос ки. На дасти ман намеояд ҳами кори. Хеле открыто гап мезанам. Куйра Далера халос ки, шери нари дабарин. Кура яти дигарша халос ки. Инам хеле шери нари ты родной фаҳмидӣ. Ака мақсади эфира чия? Саломат бошӣ, наҷо бошӣ. Мақсади эфир просто салом алейкум бародаро. Мақсад Ягон видеое ки мехоҳем паҳн кунем, ягон кас гум шудагиай, ана ягон видео дорем, ягон кас мошенникӣ кардагиай, просто видеоша метавонем партоем, бародаро. Пас ҳамин видеои худмо кардан бисёри мардум дигар хел фикр карданд, фикр карданд, ки худморо ягон тараф муроҷиат кунанд ё ки ягон чӣ гап кунанд дар комментариҳо бисёр. Майлаш, ман гуфтам, ку чизе ки фикр мекунанд, бигзор фикр кунанд. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ягон ҷо кор намекунем. Мақсад, яду кас нависта, ки ҷойда кор мекунанд, ҳукумат исусу ягон ҷо. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, хоб бовар кунед, хона касе ки ҳамин ҳисора маро нағз медонад, ки мо ягон ҷо кор намекунем. Ана мард ӯ мардака, ки мардака мефаҳма. Бисёру шағола менависа ҳар хел гапҳои номардӣ. Боварӣ дорам, ки як пиёла чой ягон рафиқишда додагӣ неста, як пиёла чой. Просто номардиша карда метавонад дар любой ҷо. Ҳар хел гапҳои қабеҳ бисёр навиштан, шероина ихе ухе картамонди ку. Мегум, хайр, равен, ятат халос кунен, ҳамн бачаҳоро биёрен дар Волгоград. Ҳар яктаи ҳамо, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, 1800 нафарем, внимательно гӯш кунен, набуроен. Ҳар яктаи ҳамо 110 ҳазорӣ ҳамонҷо қарздор, хеле имзо мондагие, ки то что қарздора, дар ҳамо асос паспортша додагия. Инам барои бачаҳое, ки дар ай Волгоград халос кардем, имзо мондагие, ки ҳо, инами 110 ҳазор қарздора. Шумо фикр кунед, ки мо рафтем, ҳамаи ҳамо қарзҳои ҳаморо, мақсад, паспортошо нагирифтем, додем қарзоша, гуфтем, худат медонӣ, дави аспед, мақсад, ёра сарте тамом. Саршон додан, гирифтан, омадан. Аммо то ҳозира як бор моро занг намезананд, шерона, як бор занг намезананд, ки дилат камтарак ақаллан гар шавад, ки дар ҳақиқат, мақсад, шерина рафти, ҳамунҷа гирифтӣ, омадиша, ҳамун ҷое ки, ба худо қасам, як хоначада ҳашт нафар зиндагӣ мекунад. Видеоро тамошо кардам. Вагон, вагон, то есть мо даже намондем видеое, ки пиёзои ваё мехӯрданд, тоба кардан, худо, картошкаҳои ваё. Мо ҳамин корҳоро, моро совестмон позволять накард, ки ҳамин видеои ҳаморо монем, бибинам мардум, ки ин мардак чӣ додистада ё ойликшон 15 ҳазор кор кардистанд. Айноми шербачаҳои панҷ, гапто надорам, шерои нари панҷ, зинда бошем, гапто надорам. Бинакай Комрон то охир надорам, гап неста. Кадоме миннатдора, кадоме ки мара правильно фаҳмид, шерои на, просто гапто надорам. Бовар кунед, як чиша мегумтона, ки то 600, 700 ҳазора просмотр шудагай, гарени подписаться кардагӣ нестанд одамо, просто бе подписаться тамошо мекунанд видеоро. Ай ҳамат эҳтиромона хоҳиш мекунем, подписаться кунем, дастгирӣ кунем моро. Мақсад, чӣ хизмате ки тонистем, ай дастмон омад, худмон мекунем. Моро просто правильно шумо фаҳмед, тамом. Ҳазор бор салом, ҳазор бор алек, бародарҷон, успеть намекунем, моро правильно фаҳм. Акай кора, худо, гапат надорум. 1800, 1900 нафар, ширина, мара правильно фаҳмед. Яхел санхе просто мепара смс. Салом алейкум, салом, айноми зинда бошен, ширина, хизмата гапто надорум, правильно, срочно. Салом алейкум, брат. Бале, братҷон, бале, бале, ва алейкум ассалом. Срочно, гапат надорум, ширина. Қариб 2000 нафарем, ширина. Ҳозирам я агар дастгирӣ кунем, я лайкҳоро зер кунем, ба фикрам, 3000-ам мешем. Салом, айноми бобои холдорбой, зинда бошӣ, бобои холдорбой, кадоме бошӣ. Ҷиндара ба пеш, зинда бошӣ, шери нар, ҷиндара, ҷиндара сити ҳози гилдарая. Салому алайкум, ака, зинда бошӣ, шерои нар, ҳаматонро дӯст медорам, ба худо қасам. Ҳаракат кунед. Кидар нашавед аз зиндагӣ. 10 рӯз кор карден, намешавад, дигар накунен кор, тамом. Ахират мегӯен, хай куҷо равем, чӣ кор кунем? Хай ҳамин лучи як ҷо равем, чен ҳамунҷа бекор истоданам. Шербачаҳои панҷ, салом, зинда бошен, шербачаҳои панҷ. Салом, салом. Созтанҷи, шукри Аллоҳ, худоро шукр. Зинда бошен, шерои нари он. Кадоме ки подписаться кардагӣ нестай, по-братски дуроен, подписаться кунен, 200 000 шавем, иншааллоҳ, ягон кори хуб, ягон фаъолияти хуб мона нишон медиҳем. Бачаҳое ки кор дорен, ватсап онаози бинавис, братчика, ватсапи мара. Ягон ҷои кори хуб дорен, мақсад съёмка кунен, партоен. Ҳамон коригартон меоем, метиҳем. Устоҳои хуб дорем, бародарҷонон, устоҳои бениҳоят. Номерои ҳам киам закрепить кардам, ҷа Муҳаммада. Шерои нар Кор пайдо шуд через WhatsApp. Устоҳои бениҳоят хубам ҳастанд. Гаптон надорам. Қариб 3000 лайк шидага, шерои нар. Гаптон надорам, зинда бошен, шерои нар. Салом, салом, акакамон, зинда бошен. Зинда бошен, шерои нари куни будом. Тақдир ТВ, салом. Алейкум салом ра. Обчорка куман. Нест рафтани. Тешар нест. Он ҷое ки мард нест, рафтани тешар нест. Бародар, и хелаки вай мард нестай гуфта, вай я ҳаёт дар оҷа монем, вай амхе я ҳаёт номард меша мера. Мо вай овардем ки дар зиндагӣ мард шава, вай натури не ки намешида мард, вай амхе мемонда. Вай бояд занг мезад, вай бояд мегуфт, ака гап надорум, мақсад оварди, гап нест, дар ҳақиқат халос мукарди. Бовар кунед, бениҳоят мушкил буд. Ами рааш дил ма гирифт, ба худо қасам, он қадар рафтане кардем. 3 рӯз фақат дар раҳ рафтем, омадем, рафтем. Правильно, ака Коля, даки ҷой. Гап надорум, зинда бошед. Салом алайкум, бачаҳои ю. Зинда бошед, шерои нари ю. Гап те, шерои нар, салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Анам шербачаҳои панҷ, гаптон надорум, шербачаҳои панҷ. О, гап нест. Салом алайкум, бачаҳо. Гап нест, салом, салом. Намегӯм. Зинда бошӣ, ака Санкт-Петербург. Меҳмон мекунем. Гап нест, бисёр ҷо дар меҳмон шудагем, иншааллоҳ. Дар ҳамин Екатеринбург дар як ошхона як ҳоҷи бародармо меҳмондорӣ зур кард, ба худо қасам, худованд хок агира зар гардад. Гапш надорем ҳоҷира. Зинда бошӣ, гап нест, бародарон. Просто як хеле ба фикр мекунам ки бисёрид мара правильно фаҳмидем. Кадоме ки неправильно мефаҳма, вай худаш барои худаш ҳамуқа ақл дора, мақсад ҳамуқа фаҳмоиш дора. Гап нест, бра. Бовар кунен, салом аз Муҳаммад Юсуф. Зинда бошӣ, Муҳаммад Юсуф бародар. Ма катид як ба як гап. Гап зан, бародар, як ба як гап мезанӣ, ним ба ним гап мезанӣ, гап зан, гӯшт мекунам, брат. Зинда бошӣ, акаҷон, салом аз шаҳри Конибодом, акай Комрон, зинда. Зинда бошен, шерои нари куни бодом. Тарбия карда мешавад. Роликҳои тарбиявӣ мешавад, иншаалло мекунем. Роликҳои тарбиявӣ бисёр аз шерои нар. Ҳамин шумо агар дастгирӣ кунед, нам видеои моро ҳама шаб бор тамошо кунед, нахе видеомон ба худо 18 000 просмотр гирифтага, хандаон мегирад, ки нахо ҳамин видео арзиши 18 000 просмотр дошта бошад. Кам шуда видеои мо бояд аз 300-400 ҳазор зиёд просмотр гирад, шерона. Бениҳоят корҳои хуб кардагем, худоро шукр. Ҳама анахе як мушт шавем, як бародар шавем, як тоҷик гӯем, якдигаримона ҳурмат кунем, гӯем аввали тоҷика тамом майли сардими аввал нашидем, тамом мақсад биё ҳамонро кидат накардем. Охи дигар одам намеояд, яхеле фақат тоҷика кидат мекунем, тоба кардан худо. Баъд аяхеле хоҳиш мекунем, ҳамин вақте ки документ мекунен ё ки регистрация ё я чи, аввал ҳамун одам як бор я паспортша пурсен, охи я ақаллан худаш аввал гражданӣ ҳаста неста, ки шуморо гражданӣ ваъда мекунад, шумо дарам медиҳед, любой суме ки мегӯям мепартоен, баъд дигар разбор, ҷанг, ҷанҷол, акарав ё ко. Э мардум, якамтар ҳушёр шавед, тоба кардан худо. Ман бори ӯ намекунам, ҳақиқати корро мо беҳад сахт омӯхтем, фаҳмидем, ки ҳаёт дар чӣ гап буда, ки айби мо худмонанд, ки тоба кардан худо намедонем, ки ча хея мега, ки ман гражданство мекунам, ман туро харид мекунам. Мери натури ҳамин корҳоро мекунӣ, як ягон ҷоякш буд нашава, ана нофаҳмоия би дигар разбора бе ти хеле ваъда кардӣ, хай нашид, о ҳамин хел шуд, хай рафтем, нашид. Ира фикр намекунанд, то что дурӯғае ки мекунам, мардак мегӯям, биё як саду чанд ҳазор тема мекунам, метем, дигар ҳам хел нест мешавад, вая бовар мекунам. Як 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 зинда бошем. Чупонбача, зинда бошӣ. Салом алайкум. Алайкум ассалом. Шерои нар, ҳаматонда як бор дига салом алайкум. Салом алайкум. Амин. Ифтихор мекунам. Гап надорем, шер, зинда бошӣ, Алло нигаҳбон. Яғноб, зинда бошӣ, шерои нар, яғноб. Чиба бас кардӣ, ака? О, худоҷон, ҳамин савол моро ганда вазбинмон омадист, ай бародар. Гуфтаистем ку, шерои нар, ай сабабе ки омадагӣ моро қариб як моҳ мешавад, мақсад шашта фарзанд дорам, ман бояд кор бор кунам, зиндагӣ кунам ва калон кунам ва пешравӣ кунам дар хона. Мақсад мара касе ки правильно мефаҳмад, правильно намефаҳмад. А то что ман мерам, ису мерам, мерам, 3-4 рӯз мезанам ису усу, ягон хеле даромад нест, минусай, бародар, рӯзай. Мара бояд хеле одами нар боша, правильно нафаҳм, мега, ака, гап надорум, правильно гуфтестем. Ягон дурӯғ намегӯем, чизе ки ҳастай хос аст барои Аллоҳ, роша мегӯем. Кадоме ки правильно фаҳмид, мефаҳмад. Акаҷон, ягон иншаалло ягон движение сар мекунем. Айдими зиндагӣ, айдими зану фарзанд. Ба худо қасам, ба зиндагирам нарасидем, ба зану фарзандам нарасидем. Дигар ай пушти зану фарзанд мешем. Мақсад мара правильно фаҳмед. Не ки ягон кас гум шудагия ё ягон кори муҳима, ягон чиза, иншаалло ай дастмон омадагиша, фақат ватсапа номерош ай намомрас, ки номерои ватсапа мемонем, дар ватсап партоем, қатон саркор мекунем. Чиста видео кунен, чтобы мо фаҳмем, фаҳмонда тонем, бародаро. Видео мекунен, қаш ҳаста, неста. Баъд видео да фаҳмода наметавонед, гап зан наметавонам бисёраш. Хая, я илоҷе кунен, гап занем, охи ягон ҷои чизаш неста. Просто фаҳмонем, ки чӣ шудагия, кай ай кай шудагия, мақсад чӣ хеле шудагия. Ҳамонро фаҳмонем, мо сразу худмон ответон битем. Ай сабабе ки бениҳоят бисёр одам занг мезананд, намефаҳму. Мегем бародар занг назан, дигар бародаронро успеть кунем, смс нависем, занг мезананд. Соати 4 саҳарам занг задан, тоба кардам, худо 2 шабам занг задан. Мақсад ба ҳамин хотир бас кардем. Шеринар правильно фаҳмед. Кора 100% супоридагем 5 моҳ шуда. Хай чӣ хел кунем бародарҷон? Шеринар видеоро бидурен, ҳамаша поделиться кунен, тамошош кунем видеоро, ки чӣ хел коро кардагем, чӯба просмотр нагирифта, чӯба мо подписка намекунем, чӯба мо якдигаримонро ҳурмат намекунем. Мақсад то кай хел меравад? Ака ба пеш Газабиҷон. Зинда бошӣ бародарҷон. Фақат ай Худованд дуо мекунем, ки Далера просто озодиш кунанд тамому. Дигар ягон информатсия надорем бародар. Кадоме ки хеле ай пеши худи сар хел гапҳои лишний мега, ӯ хай барои худтон, барои ҳамат маълум мешавад, ки ӯ кия, хеле чӣ кора. Салом, салом, зинда бошем. Салом аз бачаҳои колхозобод. Зинда бошен шеронари колхозобод. Гапто надорум, ба Худо қасам, қариб 2000 одам дуромадем. Хеле хирсан шудам. 3198 та лайк. Кадоме ки лайка зер накарда, шеронари як бор дигар респект, лайка зер кунен. Мақсад дигар бародаронам бибина, подписаться ҳатман подписаться кунен шеронар. Як рӯз не як рӯз як хубиам мекунем иншааллоҳ. Боварӣ комил дорум, ки ягон хубимон, ягон хубимон мераса серано. Ҳамат хоҳиш мекунем, просто подписаться кунен, видеоро тамошо кунен. Дар бораи Далери Эмомалӣ чӣ гуфтанед? Дар бораи Далери Эмомалӣ гуфтем бародар, метавонӣ видеоро ҳамин дурои ай пеши ай сараш тамошо кунӣ. Фақат дуогӯ ҳастем, ки озод шавад тамом. Ягон чиз дига илова карданӣ нестам, ягон чиз гуфтан нестам. Барои чӣ ки ягон информатсия надорум, ки чӣ гап шудага, чӣ кор шудага. Мардак бошӣ правильно мефаҳмӣ. Салом алайкум, чӣ ответ метиҳӣ? Масъалаи бизнес да чӣ ответ метиҳӣ? Масъалаи бизнеса дар эфир ответ метиҳем, ки дар эфир бизнес намекунам бародар. Салом алайкум, брат, сӯзи саломатӣ сӯза. Шукри Аллоҳ, зинда бошӣ ака, видеото тамошо кардем. Шеронар 300 чанд та видео дорем. Хоҳиш мекунем ҳамин 1000 нафар зиёд эмози. Хоҳиш мекунем ақаллан 500 нафар бидурен амро тамошо кунем. Фикр мекунем ягон ҷои западлош неста. Бениҳоят видеои хуб дорем, комментариҳои хуб нависен, ҳама видеоро бибинен. Мақсад достойни достойни видеоя як кас барои ҳама, ҳама барои ҳама. Хай мебинем, як кас барои ҳама мегӯям, ҳама барои як кас. Лекин фикр мекунем дар ҳамин миллати мо якдигариро чӣ бояд пас занем, якдигариро бояд якдигари боло бошем. Ин хали недоразумения фақат ин ҳамин як тема кидат кунем, айвай зур бояд бошем, тамом. Аёто набурорен шерои на назари Худованд дар пастия. Ҳар рӯз на рӯз мефаҳмем гапҳоя, баъд дер мешава просто. Хоҳиш мекунем ҳама одамое ки регистратсияи фалшивӣ мекунанд, наметавонед накунен шерои нар, ай ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунем. Наметавонед накунен регистратсия. Чӣ дар кора ай рӯи як регистратсия айта мехезад, пули патент матени махшаре месӯзад. Мардак шав, ҳалол бихӯшед. Ютуб ака фонди. Не, ютуб издам дига бовари мардаги ба Худо. Зинда бошӣ ака, саломат бошӣ. Хай шеронар дидем бисёр видеоро маъниша фаҳмидем, ки чӣ хел мушкил буд видео, чӣ хел мақсад серано кардем ам видеоро, маро правильно мефаҳмидагӣ, правильно фаҳмид. Салом ака, сози хуби шери Аллоҳ. Ва алайкум ассалом. Шукр, хуб астам, мешава, раҳмат. Ака Кришна. Бовар кунед, шерои нар гаптон надорам, зинда бошед. Боши, ака, боши, гапат надорам, зинда бошед. Салом, шербача, ба пеш. Куна, брат, хело хизмат кардӣ да мардами тоҷики мо. Бале, бародарҷон, одаме ки ҳурмат кунад, дастои надона, ҳамоқа хизмата дастой намедона. Хай, бо як кас дига, охи, иншаалло, бо пири одамай як кас кати намешава ку пеш рафта. Салом, брат. Ва алайкум ассалом. Зинда боши, ака, зинда боши. Акаҷон, чӣ хел кардӣ? Хеле алоқа кунем дорум. Бародарҷон, алоқа барои чӣ алоқа кунем, шена? Унам ҷа ватсапа закрепить кардагиам. Занг назанед, фақат хоҳиш мекунам, гаптонро нависед. Шер зинда бошед, шери зинда бошед. Гап надорум, раҷон. 957 нафар, агар ҳамин 900 касмон ақаллан подписаться накардагимон подписаться кунем, видеоро поделиться кунем, фикр мекунам, дар ҳамин ҳастанд шербачаҳои наре, ки подписаться-ро ҳатман мекунанд, дастгирӣ мекунанд. Салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Бетараф намонед, шерои нар. 174 000 подписчик. 174 000 барои видеои мо кардагӣ бениҳоят камай. Бояд миллион. То 1 миллиона бояд бигирад видеои мо. Хоҳиш мекунем, подписаться кунем, 1 миллион подписчик ҷамъ шавад. Ака Киришаи муҳоҷирон будӣ, Аллоҳ нигаҳбонат бошад. Боши, брат, боши. Фархор, ба пеш, бародар. Коля, чӣ дар барои Далер гуфтем, бародарҷон, метавонед тамошо кунем. Фақат дуогӯ ҳастем, ки Далерро озод кунам. Шери нари, ака, якди хел шағолоро ира намедонам. Хай, аҳамият наметиҳем. Кан ина як дарди мефаҳмам, чӣ гап боша. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Гӯш мекунем, бародарҷон. Ва алайкум ассалом. Чӣ кораи? Лаба? Шукронаи Аллоҳ, созум, хубум, братҷон, саломатиам хуба. Кона, биё. Ҳамнама. Бародар, овозат наомад, бахшиш зиёд, куштам телефонта. Бародарҷон, ҳамин қаша медонам, ки любой хубиро ки мардуми худ монда, то агар то вазбинита набинам, боварат намекунанд, мақсад. Барои ҳамин бародаро, а як ҷиҳат мо ай чӣ хотир бас кардем? Ай хотире ки бениҳоят тӯҳматҳо бисёр шуд. Пули ким кира гирифта, гирифта рафта, тоба кардам, худо, ман хонаам мерам, мега гирифта рафта. Як кас надонад, чӣ мега? Мегам, баъди одами нормал намедонад, вроде салом алейк мекунад, яки пули мардума гирифта рафта. Просто як шармандагӣ ада, брат, як бор просто шин фикр кун, мардак бури, зиндагӣ чӣ хел душвориҳо дорад, чӣ хел пастии баландӣ дорад. Як одаме ки тура ҳурмат мекунад, як одаме ки тура дастои намедонад, бо мебина як хеле видеоя, мега натури ақлиш намегирад, ки мешавад, ки ҳамин моментое ки ҳамон одамро тӯҳмат мекунанд ё пастаят мекунанд, то ҳамин қадар ақлиш намегирад, ки ҳавай хит кунад, ки ҳамин мисол тӯҳмата ё ки дурӯға. Ин як димус, бародарҷоно, одамое ки пул рӯӣ мекунанд, мегӯем, 10 000 раҳпулиро рӯӣ кун, бовар ки, 90 фоизиш намекунад, мега, биё, сӯи моро гирте, ба мегири ахта. Охи, бародар, мо ҳам ягон аз рӯи ягон чи нестем, мо ҳам мерем. Кӯшиш мекунем. Шумо моро просто поддержка накарден, як дастгирӣ накарден, ки мақсад мо равем, мақсад хати ҳамун падаронато гап занем. Ҳамин фикр мекунем, ҳамин хитам рави гап зани, камтара калата кор фармони, ҳамун сумтамета ҳамин гап зани. Пула бисёр накунен, бригадир кати хушрӯ муомила кунен, бригадири соз ёен, ҳамун данг девонара бригадир нагирен, ҳамун одами дуруста бригадир монен, чтобы ки гап задатона, пула гирифтатона 10-20 рӯз кор карден, объёмтона диден ки зиёд шуда рафтеста, сума требовать кунен, бас кунен кора. Охи чӣ дар кора бовар кунен, и коро фикр мекунем то ҳамон шахс худаш ақлша кор нафармона, и корора ман карда намешавад пеши и корора. Чо карда? Намедонам, гуфтан як машиникиша хабидан. Куя бародар, мо кор надорем. Бовар кун, конкурсро мо омадам, я наметем, тамошо намекунем. Барои ки эътиқод надорем. Салом ба кулли бародарон, ба кулли подписчикон. Добрым ин корро шумо мекардан ҳар кас намекунад, метавонад ҳамин картамоне муҳоҷирро дастгирӣ кунад, аз пули ҷамъшуда кори ҳафтодаҳоро буд кунад. Не, бародарҷон, карта парта дигар дар кор нест, намемонем. Сабабе ки ҳамунҷа гуфтем биё картамоне моро дастгирӣ кунад, равем ҳамунҷа гирем биёрем ҳамуро. Ҳам бачаҳое ки дар Волгоград мондагианд, дар тоба кардан худо 25 000 сум партофтанд. Як тарафмон 20 000 расход шуд. 4-5 нафар мехӯри, братан, раҳ бензин мерезӣ. Як бор просто шинен фикр кунен худтон. Ба худо кори худтон дар худтон намеша ки равем. Салом алейкум, ай Қазоқистон, ай номи бачаҳои Бохтар. Зинда бошен, шерои нари Бохтар, шерои нари Қазоқистон. Хай ина бачаҳои Қурғонтепаро бировардем. Бовар кунен, ҳам бачаҳо гум шуданд дигар. Кадоме ҳаморо мешиносанд, як бор бигаштанд, ки нахоҳ як бор занг назанем, мардак ҳастем. Номерора доранд ҳамашон. Полный чёрный да парстаг. Бо чӣ қадр бачаҳои 33 чӣ зинда боша, акай Комрон як. Не, бародарҷон, салому алайкум, сӯзтанҷи. Ва алайкум ассалом, зинда бошӣ, бра. Бугӯ ака. Ҳамин қа мегӯм ки ҳамин кадоме ки подписаться кардагӣ неста, просто хеле по-братски бидунем подписаться кунед. Статусҳои ҳамин WhatsApp, Имо, Одноклассниктон дар як бор видеои маро поделиться кунед, ҳеҷ гап надорам. 5 минут вақтон мерам. Ай тарафи мардакӣ минени ман мардакӣ бори гап мезанам. 1560 бор гуфтем ки накунен. Минени ман ҳамин ки хуб мешавам, одамое ки бой метиҳанд хубшон мешаванд, димкарта бас мекунанд, ман фикр мекунам. Мара дигар саволҳои провокатсионӣ натиҳен. Марду одамае ки гапҳои лишний хича дора, ҳамуро мегӯяд, хеле гапҳои лишний намегӯяд. Лабай як бор. Ва алайкум ассалом. Шукри Аллоҳ, созум тенҷам, худоро шукр. Худоро шукр. Ҳоз дар эфир штагем шена. Гап нест, айтанамо азор ҳама саломат бошӣ, браҷон. Гап нест, ай худо. Майли. Не, бародарҷон, мо шеф нестем, мо бародар ранги шумо як муҳоҷир, як одаме ки дар ҳақиқат хеле дар ғариби азоб кашидагим. Медонам да чия стройкаш чия, медонам кадом соҳааш дар нагӯй, медонам кораш хеле. Бобои ҳоҷӣ як фикри официально официально хайрия кун. Ина биё, агар розӣ шавен, ҳуй мекунем хайрия чиста бар оилаҳои камбизоате ки дар реально. Бародаро, ман ҳозир як гапа гум, мумкин як хеле правильно бифаҳмен, як хеле неправильно бифаҳмен. Ҳаста оилае ки дар ҳақиқат камбизоатан, бечора телефон надорад, ки як блогера, як волонтёра, чӣ хеле ки мега, авая ёва то мушкилиша осон гардона. Ё мегӯянд ки мо камбағалоро ёрдам кардистем, вай камбағал инстаграм кати мебурояд. Ман просто ӯ одама, ман фикр мекунам, одаме ки ба инстаграм мебурояд, ӯ камбағал неста, ӯ даже интернет дора, ӯ телефон дора. Ҳастай одамое ки реально хали телефона бомба мефаҳмад, ё ки як телефони Nokia Билайн дора, чӣ ба ӯро поддержка намекунӣ? Ина агар бихоҳед, мо лично чиста хайрия кагартамона ӯй мекунем, оилаҳое ки камбизоатанд дар ҳақиқат, нахе мо да мебуроем, видео мекунем, рӯӣ мекунем, мо да ина видеоро мепартоем, ки дар ҳақиқат оиларо мебинӣ, мисол камбизоат ҳай. Мо бисёр худ мо дидем, то ба кадам худ мо бисёр гаштем, медонем ки ҳастай оилае ки дар ҳақиқат вынуждаться пул дора, шавҳараш мисол сар чор кӯдакати наметавона як блогер да буроя. Баъд бисёри блогерҳо аямад хоҳиш мекунам, ҳамин телефона худованд додае ки барои гап задан буро, як бор просто гап зан, як мушкили як каса, яке метавони, яке туғрӣ меғалта гапотон, як корро осон мекунӣ. Фикр мекунем, мард ӯ одаме ки ҳам телефонҳоро мебардора, ё мақсад, ё ки ҳам кори реальный дорад дар ҳақиқат. Бод ӯ одамое ки мард ҳисоб мекунем, дар ҳақиқат просто так занг зада як вақти одама намегирад, як бедарака гапҳои лишин намезанад, чақчақҳои мардакӣ ки мо шукри худо чақчақҳомон мардакӣ. Ай бародар, сад натури нагирифта метавонем? Не, бародарҷон, наметавонем, бас кардем ин корро, гуфтем кубра. Мегем, занг мезананд ай Тольятти, мега: «Ака, хе срочно як бор Тольятти биё». Э, бародар, охи як бор шин фикр ки ӯ кор кори ман ё кори та? Кори та. Барои чӣ ман бирам? Барои чӣ ман худам расход кунам? Любой ҳамин одами ба сабр, ба ақл правильно мара мефаҳмам. Ба фикр бихона ка успеть намекунем, шер 900 нафар қариб нависиста. Бародарҷоно, дар эфир штагим, занг назанед, наамад хоҳиш мекунам, занг назанеги серавно занг мезанам. Ман намедонам барои чӣ, ё ки мекуши, бо занг мезана. Бародар, мегем: «Бародар, накунед, заблокировать мекунем», серавно бо занг мезана. Акаҷон, чида надонам ё дастон надода намекунем. Восе не, бародарҷоно, мо намекунем, наметонем. Кола, зинда бошӣ, зинда бошӣ. 3 рӯза рае ки мо рафтагем, мора азоби мора худмо медонем, худои тори сар тамом. Ҳолатида савол дорам, пурра ҷавоб бидеҳ. Бинавис саволта, ака Кола, ба пеш. Гап чия саволаш? Салом, гапит надорам, ака Кола. Чӣ буд аввали савол дорам гуфт? Скрин. Илтимос, хоҳиш мекунем, бародаро, занг назанем, илтимос. Чапаев бугӯ, ака Чапаев, зинда бош. Туғро гирифта. Салом, родной, салом алайкум, братка, салом, салом алайкум, салом. Шеронар, кадомит ки лайка зер накарден, як бор дига лайка зер кунем. Шаҳром, ман сари нав нависон саволто чӣ буд? Бародар, саволта сари нав нависон. Саволта ҷавоб метиҳем ба Праги иншалло. Салом кулли брат, зинда бошед. Фақат камбағалоро дастгирӣ. Барои чӣ бародар? Барои чӣ ки худам шербача камбағал калон шудагам. Дилам фақат дар ҳам камбағало месӯзад. Ака нари аз беҳтаринои. Зинда боши шерина. Ба худу қасам бовар кунед накунед чизе кардем рост буд, ягон дурӯғ набуд. Ҷое шуда ки ҳо нидаразуменис бисёр шуда дар қавс гирифтем мақсад. Видео дар нишон додем чизое ки дар кориша дар кориша. Бисёрот мегӯем ки чидаам видео дарс давом надорам мақсад. Бародаро разбор ҷанг ҷанҷол чӣ дар кораи сари шуморам вайрон кардам. Бовар кунед сари худам уже вайрон шуд. Кори осон нест, чор бародарро рафта халос кардан. 110 000 ҳар чорш қарздор буд, 440 000. Канчалам бародарам? Чиста коғазӣ бад қарз буд. Ака куҷои сорӣ? Аз ҷигари Исо. Яхе номардо медонам бародаро, ма куҷои исорам. Худо умри ҳам бародароро дуруст кунад. Фикр накард ки хуби мо да як бародар не да як бародари тоҷикмон мерасад. Мо ҳам иншалло корҳои дастонимон бисёра дар Тоҷикистон яду номард будан. Мо мардем иншалло, худаш барои худаш мефаҳма. Биё пешит равам, биё ай пеш гап занем гуфта. Яду номард буд. Барои худаш бояд бидонам номардо ки мо мардӣ кардем мақсад ай пишти ҳамо дига сари кор нагирифтем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим видеошо надорум ҳам номардора ки дар ҳаққи мо яду номардӣ кардам. Чуна дастоини дастоини гирифтан дар ҳаққи мо номардӣ кардам. Дар Тоҷикистон фикр накард ки як хеша, як таборша, як бародарша, як ҳамватанша мо як рӯз дар кор мешавем, иншалло халос мекунем. Хайр бародар, саволам дар ҷавоб бидеҳ. Бародар кадоми савол менависе, як хеле бинависе ки фаҳмида шава, ягон нишон кати бинависе, ягон чӣ кати. Салом ака, марам ай Ҳисором, Ҳисори ба пеш. Тоҷикистон ба пеш, шери Аллоҳ, Ҳисорам ба пеш, шери акай Тиграм. Зинда бошӣ бародарҷон. Ҳамин бародар як 9 бор шуд занг заста. Лабай бародар. Алло. Барои бачаҳои Курганский область як салом алейк бигӯем. Тамом бародарҷон, барои бачаҳои Курганский область як салом алейк. Зинда бошед. На барои ҳамин қагап 16 бор занг задам будан. Бовар кунед, соати 2 шом занг мезадам, соати 3 шом. Як занг мезанад соати 7 саҳар ай Владивосток. Соат дар инҷа 3 шава, 4 шава, намедонам, 2 шава. Ака ма ай Екатеринбург занг задам. Соати 7 Екатеринбург занг мезанад, 5 инҷа, 5 хидмат. Инам хеле занг задан мегирам ба бародар. Алло. Лабай. Бале. Кане ака элон та бугӯ савол бигирем. Дар Метиси ҷои хоб надорад? Дар ҳамин бародаро кадоми дар Метис хоб дорад, дар комментария ҳамин видео нависе. Ҳамон бародар агу комментарияро бихона, иншалло меёбад. Гуфтем бародарҷон, алло нигаҳбонад. Бародаро, кадоме ки мегӯяд дар шаҳри Митиш ҷои хоб дошта боша, як бача дар шаурма кор мекарда, пули ҷои хобша метиҳам, мақсад ҷои хоб дошта боша, номеротонро нависам, бародар дар эфира бигира номеротонро. Тақдир ТВ жду. Гавҳари Кӯлобӣ. Салом, салом, зинда бошен. 1000 нафар зиёдем то ҳозира. 1 соат зиёд шуд. Кадоме лайк зер накарда, 3940 чанд та лайк. Нахо 4000 нашава. Каси касеро фиреб кард, бародар моро дигар наген, мо эълон намекунем. Дар иззати нафси одам намерасем. Барои чи ки мо вақт шуда мегуфтем, мо ҳамаша фаҳмондем, ҳеҷ кам моро дастгирӣ накард, моро неправильно фаҳмидам. Гапто надорум, ай 4000 лайк зиёд шуд. Ана ира дастгирӣ мегӯям, сероина. Ана ҳами 1000 нафар мо бояд зиёд, камиш да 5000 нафар бояд бишинем ҳамҷа чақчақ кунем. Лайка удари Тайсон кади занем, э бача. Ака чӣ ба корро бас кардем? Бародарҷон, мара правильно бифаҳмен, падар розӣ, модар розӣ, худо розӣ. Падарам розӣ набуд, модарам розӣ набуд. Ба ҳамин хотир бас кардем. Баъд ҳеҷ кам моро дастгирӣ намекард. Омадагӣ мара 1 моҳ шуда серона. Мақсад ина хидди умраи дур бира, ба худо азоби сахт кашидем, мара правильно бифаҳмед. Э мардум дар бораи Шумо МС 20000 мардумро фиреб карда, охи мардуми хунай бихчумара. Ту бояд бугӯй? Майли, охи мо нависонам. Ака чанд сола? 29 сола. Салом аз номи бачаҳо. Тавилдара зинда бошен, шерои нари тавилдара. Мехӯранд гӯшти бара. Чӣ корот кардан, ҳамо бачаҳо? Астағфируллоҳ бугӯ. Ҳеҷ куна, ҳама рӯ не, ҳама сада бародаро. Ҳамин ки гуфтум, мара правильно кадоме фаҳмид, фаҳмид, кадоме ки неправильно фаҳмид. Ай дастам омадаги хизмата худам хост аз бароси Аллоҳ. Тонистум мекунам, натонистум баро гуфтум ки намекунам. Бас. Шеф кай ҳаҷ мерай? Касе ки дастгирӣ кина, ҳозир ба худо мерам. Орзу дорем. Дар бораи Далер савол метен. Охи бародар, ман намедонам дар бораи Далер. Ҳамин қад дуо кунен набарод. Ҳамин мардуми мо фитнаандозӣ дар якум ҷоя. Як каса бояд ҳамин хеле крутита кунанд, то утиян ахи угол загнат кунанд, любой хел то утиян. Ягон информатсия лишна бисмиллоҳир раҳмонир раҳим надорум. Хай, ҳамчун блогер мешиносум, ҳамчун бародар моро дастгирӣ кардага. Гапш надорем бародар, чӣ дастгирӣ кардага, эфирда эълон кардага, омадага, мақсад вақти кору фаъолият бурдани моро нишон додага, мақсад морам хубу ганда хай интервю гуфт, морам не нагуфтем, мақсад бародар шудем. Ҳамин қадар мо мисол фаҳмоиш дорем, брат, мара кадоми правильно намефаҳмам. Савол чӣ савол метиҳед? Ман надонам бародар, ӯ дар кадом ҳолата, дар чӣ ҳолата. Фақат дуогӯ бошем ки Худованд мушкилош осон шавад тамом. Хай, барои чӣ ҳақорат мекунӣ? На я савол, просто чисто по-братски. Ина агар мардак бошӣ, заблокировать кардам, ай дигар телефон бидирам, мақсад бинавис ки барои чӣ ҳақоратам карда ина. Чӣ корат кардам ина, ту мардбача бошӣ? Бихон, бихон. Успед намекунем, ай касеро нахондем, мара правильно фаҳмед, ай 1100 нафарем қариб. Як одам 1100 нафар дар ответ дода наметавонад, иша медонад чӣ кор. Чӣ кор карда Далери Эмомалӣ? Далери Эмомалиро мегӯянд қапитем. Кала бачаҳои исо лолагӣ мешинасед. Зинда бошанд шерои нари лолагӣ. Ҳо, чума намешинасам. Кала бачаҳои исо. Акай мо як права праваи ман таҷикора ёфта эълон мекардем, дар ватсап рӯй кардам. Занг зан, анамити дар ватсап ҳози занг зан, бародар. Дар инами 1080 нафар эълон мекунем. Занг зан. Праваи кия? Ина бародаро, агар бихоҳен, мо як фондуй мекунем. Дар ҳақиқат одамое ки оилаҳои камбизоатай, 5-6 ҳамқишлоқиш ай ҳамин ҷа истода, мақсад фарз кардем ай шаҳри, фарз кардем аз шаҳри Кӯлоб камбизоатай, 5-6 ҳамсояш ҳамин ҷа меоем, эфир мекунем. Дар ҳақиқат ҳо оилаи камбизоатай, ҳамонро дастгирӣ мекунем. Алло, Салом алейкум. Салом алейкум. Сӯзи акаҷон азин. Шукрона. О, шукрона Аллоҳ. Правара мегӯй, брат? Не, акаҷон, ами акай Колера барои дар ютуб тамошо кардем, гуфтем ки бо ҳам кора сар карда боша, гуфтем табрик кунем, гуфтем. Не, брат, сар накардем. Дар эфир штагем, братҷон. Бародаре ки права гуфтӣ, чӣ гуфтӣ, зан зан, бародар, гап зан. Тамом, ина мондам медарад. Кира медарад? Ҷавҳара. Барои чӣ мемонад? Ай ки пурсида мондӣ ту? Немедленно заблокировать. Кани бештен ами права гум шудага ёфтиян, права кӣ боша? Алло. Лабай, бародар. Алейкум ассалом. Маъюба партофтан дар кора? Дастгирӣ накардам ака. Ҳами Тоҷикистон чӣ хеле нафаҳмидем, бра? Охи дар Тоҷикистон камаюб дар ҳами дараи Амусия хела кам бача истори мақсад дастгирӣ мумкин ҳами блогерро обращаться кардем, ягон таш накардам он дастгирӣ, ака. Охи бародарҷон, ина мо дастгирӣ мекунем, мо видеои шуморо мемонем, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, картаи худтонро мемонем, моро ҳақорат мекунанд. Ишта чӣ мегӯ? Не, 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 ака, не, не, карта не, ман мерам ай ҳамуҷа, ҳаму ай пеш ҳаму худаш ҳамуро видео мекунам, хати худаш ҳамсӯҳбат шав, ака, ба ҳаму видеомо мақсад ман суми ҳаром картаи ман ягон чи дар кор нест, ака. Алло, нигаҳбоно, дар эфирем, браҷон, овозо дар эфир сабт шудеста. Гап нест, ака. На. Бародарҷоно, ина бибинед, чӣ хел дар як рӯз, чӣ хеле ки мо шуморо эълон кардем, ки дар як рӯз то 30-40 нафар ҳаме занг мезананд, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, кӯмак мепурсанд. Лаънат ба ӯ одаме ки шароити 100% просто пули муфт мехоҳад ба даст биёрад. Лаънат ба ҳамон одаме ки ҳам хеле мекунад. Ай рӯи вай одам хеле мекунад, дигар одамое ки действительно шароити вазбин доранд, ба кӯмак ниёз доранд, ай рӯи одамое ки мошенникӣ мекунанд, ӯ одамош дар дигар намерасад ва кӯмак ниёзмандода кӯмаки мардум намерасад. Ба ҳамин хотир чӣ гуфтанем, шерона? Ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунам, комира ки кӯмак мекунем, дастгирӣ мекунем, ман против нестам. Просто ҳамуро аввал бирем, дар ҳақиқат бибинем, бифаҳмем, ҳамсояша бипурсем, ки дар ҳақиқат маъюба ё ки мақсад Действительно қашшоқай зиндагӣ, шароитш вазнина, ҳамура дастгирӣ кине шероина. Мегиран як одам ки ҷое меқапен, мебиёрен, дар як хона мемонен, надора хона ис-ус мегирен, мардума ба худо гумроҳ карден яхеле. Бас будаги шероина. Як кам тарак фикр кине, любой кас ҳози ба фикрам чӣ хеле ки як вақто артист мода буд, ҳози бо блогер мода шуда, тоба кардам худо. Ман фикр накардам дар тавои хали популярност бисёри бад мешавад. Ба ҳамин хотир мо бас кардем, мо ба худо қасам, ама дар як гап мегӯм, 1000 нафар зиёдем. Шукри худо 30 дар омадам бародаро. Тӯли сеюм сола ина деним солам гирем блогерӣ, ма 28 сол дига да ма ба пули ютуб калон шудам. 28 сол дига худоро шукр, ма худам ай 17 солагим, ай 16 солагим худам хидма хӯронда пӯшондастам. Шукри Аллоҳ, ютуб вақт набуд барои ман, ягон вуҷудам дар набуд ютуб, намедонистам ки ютуб чӣ буд бародаро. Чӣ бас раза ҳар хел гапҳои лишний мезанем. Кам тараги хали хали ҳушёр шавад дар дилтон, хали бедор шавад дилтон дар меҳри бародарӣ, меҳри вуҷуди инсонӣ мегӯянд, чӣ мегӯянд? Акай комунон ба конкурс бозор чӣ мегӯем? Мегӯм бихӯрам бигардам. Чон бугум? Ба конкурсбозо гуфтан дар кор нест, ба халқ гуфтан дар кор, ки бас кунем. Акай кори Аллоҳ. Гап нест бародар. Барои Далер чӣ фикр дорӣ? Барои Далер дуогӯ ҳастам, чӣ мушкиле дорам бародар, мо Худованд осон гардонад мушкилишо. Омин. Коля чӣ гуфтани ман? Шери шер мемонӣ акай Комрон. Гап надорам шерина. Ин конкурскуно дурӯғ ми? Намедонам ако. Чизе гап шуд. Аки Коля зинда бошӣ. Салом ром ба пеш акаҷон. Такаббур будам. Астағфируллоҳ бугӯ бародар, ман дӯст медорам, ман ханда равӣ. Ман просто респект барои мардуми Хуҷанд и пазанӣ неста, мегӯянд ки забон донӣ, ҷаҳон донӣ. Гӯед ако чизе ки мегӯед, гӯед мома. Соншанба гӯшанба шумо ба зинда бошӣ браҷон. Агар гапам Коляҷон зинда бошӣ, одами хуби беҳтар. Ман бародаро хоксор бача ҳастам, ба худо қасам. Худма таъриф намекунам, чӣ хеле ки ҳаста, ҳама уже медонем. Хай ба фикрам барои худтон медонам. Саломат бошӣ. Коляҷон зинда бошӣ, одами. Таксист. Таксисто ҳама да отдельно респект. Бародарои зиндон фақат дуогӯ ҳастам шумо дар шаҳри нар ки озодӣ, просто озодӣ тамом. Чӣ кор Коля, чӣ кора Коля? Бародар як муҳоҷирам, як барои мард ягон кор запалло нест, ягон иншааллоҳ усто як устогия сар мекунам, ёд мегирам, иншааллоҳ усто мешавам. Хонаҳои шуморо меравам ремонт мекунам, брат. Занг оместа. Агар Коля занг намебардорем бародарҷон, илтимос занг назанед. Салом аз Ваҳдат Сити, зинда боши шеринари Ваҳдат, ака дар ки ҷои раси? Салом ҳоҷи Комрон, шерои нар зинда бошед. Салом. Орзу дорем ҳаҷ равем, хайр бо мурури шароити замон нарафтем. Иншааллоҳ мешавад рӯзе ки мерем. Коля биё кати мо кор кун. Куҷо да братан, чӣ кора шерина? Стройка дай брат мерам. Барои мардак западло неста кор кардам. Салому алайкум бародар, падару модар, ҳама ҳама шахсият салом. Гап неста. Ман бовар дорам ки ҷой да кор кунам, агар стройка да иншааллоҳ унҷа кидат намешавам, ё ки моро сразу даф мекунанд, мегӯянд инҷа шумо намеша, мегӯянд капад ламад мешава 100% ба худо. Коли ягон кор неста бирам, ягон кори ман худмам бирам бекор хобам. Акай коли шуморо акай мекунам. Акай коли шуморо кай меқапанд дар Тоҷикистон? Дар номи Аллоҳ мурам, дар пеши Худованд ростам, ягон кас дар дили бад надорам, фикр мекунам ягон кас дар ман дили бад надорам, мара барои чӣ меқапанд? Мара бояд нақапанд. Коля мегӯяд бихо барои ғарибо. Ғарибо респект ба пеш, ю ю чумалак. Чӣ? Ту тоқат намекунӣ? Коля кори стройка да намешавад. Ман бародаро кор кардаги чума намешавам. Кори стройка да намешавам, прорабиш намешавам, бригадириш намешавам. Аха чётко, ясно, аха метавонам фаҳмонда. Соҳиби хона аха гӯшош қапида, кам-кам молида, ки мақсад кидат накунам. Чумалаку коли хта таъриф накун. Бародар, ман як строительный одам, чӣ хидма кай таъриф кардам, тоба кардам худо. Наоборот, гуфтаистам ки стройка, стройка мерам, кор мекунам, ягон ҷои мушкилиш не. Оли ки соз боша тамом. Оли ки нормально, тамом раҷо нормально боша. Ҳар мурға гӯш накун, ака. Гап неста, браҷон, гап неста. Салом, салом, зинда боши, шери Аллоҳ. О. Алло. Салом алайкум. Дидести, а 960 нафар тамошо дора. Ай варонен ҷа одам занг зад. Худо ака, аҳ, чашм нарасаша, тоба, тоба. Ба худо аю чера лайзодесам ака ябуд. Ответ намегӣ охи. Чӣ ту да ответ гум? 6 моҳ дар Тоҷикистон будем, дар куҷо будӣ? Як бор нагуфтӣ ака ассалому алайкум. Як бор ақл Худованд ту да ақл надод ки ҳамин гӯӣ ки ҳам чӣ рӯзо буд дар сарам. Мардак борем. Саломатиш кун ака. Дарав мекушӣ, а хеле темаи дигар ҷо мебарӣ. Саломатиёш. Не бачаҳо света дига охи. Не, не, мо ҳам киштага мешава. Саломатиён наеборӣ. Ту ҳамин қаша бугӯ ки барои чӣ абор занг назадӣ савол? Алло. Савол да ҷавоб те? Сигарета назади савол. Азизшо, бичина сагава гир ударит. Чӣ нависонам? Ки? Алло. Ҳо. Номаш чӣ буд? Саломатиё чӣ қадар ака? Саломатиё 100% мегӯм ки ту ҳамин қаша бугӯ ки барои чӣ ябор занг назадӣ, сабабаш дар чӣ буд, ҳамина бугӯ. Сабаб бепулӣ ака. Бепулӣ чӣ ман тура ягон бор гуфтам ки занг зан пул тема ё ки ягон Не ха чӣ қадар ака одам вақт ягон слова ака дигар натонист бояд изо мекашад дигар худат. Не, охи то что ту қарз ман ҳамин гап набудем сағира ман дар эфир штаги ба пага нагӯӣ ки эфир та ударит как. Ман гапа гуфтанӣ набудам. Ман гапа гуфтанӣ набудам, ина худат сар кард 2000 мо ҳамин сағира да қарз додем. Моҳи саршона пас кардем. Минат, минат нашава. Моҳи то моҳи саршона ба худо одамое ки барон ҷо овардам, сарошона кал кардам. Саротона шуштам сағиро ранги дарам шуморо ман ҳурматон кардам ку. Бо парто дарутон гуфтам ки дарутон гуфтам занг намезанем гуфтам дарутон ҳастанд. Дар рӯтон гуфта будем, ку занг намезанем, мо бисёри корора дидем. Ака, ман занг мезанам, гуфта будем. Ман занг мезанам, ман. 6 моҳе ки дар Тоҷикистон будам, чӣ ба як бор занг назадам? Ба худо, ака, телефон даже, ба худо, пул надошт, ман як интернет бидурам. Ба худо, ака, ма бекори бекор, ба худо, ака, боварам кунад. Намҷа нав намши, ма телефон дурмадаем, кор кесем. Худованд Ба худо, ака. Ту ино? Худованд туро барои ҳамин бекорӣ офарида будад. Иншолло, иншолло, баъд тирамора бирем, ака, насиб бошад. Туя, ба худо, чанд қадар солна боз хеле даъватнома ина солум дроз рӯй карди, ака, декабрда туй биё. Не, як бо туйта эълон кардани сағира. Ай. Не, намерем мо туйта. Не, мо туйтада намерем, ту дан хуб нести. Даи 6 моҳ чӣ ба, я савол, чӣ ба ки ягон тад як бор занг назаде? Ягон тад, мегум, як бор занг назаде? Акма, ба худо, я ашраф хати гап мезадим, на чанд қаши, 4 моҳ шид, 5 моҳ шид, вообще занг намезанад, телефоншам киштагия, ростига. Хай, мегзара ирӯзо. Ки ҷой боше, саломат боше, дударҷон. Ягон гапи дига доштӣ? Ҳазор одам, ҳазор одам, ҳазор одам гапи тура гӯш кайса. Мехоҳам ҳамин рожа ти як бор нишон тим дар ҳазор одам. Майли, нишон тя. Анай додарак мо Тоира ира тамошош кунем. Инаи сағира Тоир ном дора. Ай Воронеж инамира халос карда буде. Инами саҳар сев шӯрбо, обед сев палов, чхали бегаҳ сев, фақат сев, короче, коротона. Ҳама тир бура, тир баши неки. Я бура тир шида, бусости. Бидурем, ба худо қасаме, мардум, видеоро ҳамаша тамошо кунем, бениҳоят видеои хуб дорем, бениҳоят. Торҷон, аллони габону додар, аёдат наброр, ки ҳамун хемери омӯхта меши, ку ҳамун ранги ҳамун ғуломдориё бори буди, ку 2-3 моҳ ҳамун хе омӯхта меши, ҳамун хемери, додар. Боз бо ина 6 моҳ, 3 моҳ дар оҷа бекор будӣ, бо ина 6 моҳ дар иҷа бекор буда, значит, худованд ҳамун хе офарида тара ҷудо. Ва била, ма хом хеле бигирака. Това, това када. Май хеле намегум, ман худо дуо мекунам, ки худованд Қати бародарон суҳбат. Корот барор гирам, ма дар эфир штагим, алло нигаҳбонад, иншаалло, бо алоқа не. Кор кертам, ака, иншолло, ба амри худо, ба тирамора насиб бошад, хай, бу, иншолло, бо алоқа даем вақту. Тамом. Ба хона. Ҳо, баъди туи зан зан, ба тирамоҳда алоқа даем, рост. Давай, додарҷон, алоқа даем. Ина мардум хандиде, сайфида будро эфида. Инай додарагон ай Тоҷикистон мега, занг мезанем баъди туй, ҳоли рава Тоҷикистон, рава тои додарагон ай Воронеж халос карда будемша. Ака, гуфт, ман бе паспорт меравам қати ту, гуфт, дар багаж. Гуфтум, ҷо надорум, шӯхӣ карда. Гуфт, дар багажам меравам, гуфт, ака. Хайнам хали омада, мегум, чӣ ба як бор занг намезанӣ? Мега, пул надорем. Ман рекорда тухма рекорда зада. Ҳо, ёфте, шинохтеша. Тухма рекорда зад, сағира, 10 000 ма гирифт, бо 2000 дига қарз гирифт, сағира, ҳам хе беному нишон шудра. Минат нашава, овардем, моҳи саршона калшон кардем, анама қадари дроз дроз моҳи саршон чоткашон кардем. Як 20 рӯз, як хелаш, як хелш, як моҳ ҳамҷа зиндагӣ кардем ранги акаву додару. Хай, ҳам хешед, бародаро, ягон чиз занг назадам. Акаҷон, номерота бити метро ВДНХ, ака, кола. Ада шағола видеоша дорум. Ҳамун шағоло агар ҳамҷа гӯш кардиста бошанд, барои худшон фаҳманд, ки бас кунед номардиро. Тоҷик дар нападение кардан ин айрӯи мардӣ нестай. Ту мусулмон бошӣ, ягон вақт тоҷика намезанӣ. Мусулмон бошӣ, агар виҷдон хун дошта бошӣ дар баданат, тоҷик дар даст боло кардӣ, ту гӯё дар бародари худат даст боло кардӣ, дар додари худат гӯё даст боло кардӣ. Падари ту бори мужик налат, ки ту блядь, ту нахо ту хезирави тоҷики хита корча занӣ ё ки тоҷики хита нападение кунӣ ё ки оиле гирифт. О ту чӣ кор дорӣ дар оиле ки ай мужик? Ба худо қасам, видеои бисёрта дорум. Накунем, ки ҳам видеоро бурорем, пас назанем якдигаритона. Пага мардум мебинам, мега ираби ё хичон ба хичон соз нестам. Ба ҷо моро дигаро ҳурмат кунай. Мара рум намешавад, ки ман ҳам видеоро бурорум, ки тоҷик тоҷика мезанад, тоҷик тоҷика дар мошин бор мекунад. Ту ҳамқа зури, э беномус, э беимон. Ай худо битарсе. 2 миллион рубле барои чӣ пули шумо ҷамъ мешавад, 2 миллион мешавад, баъд даётон мезанад, ки гирифтан дар кора. Комрон, брат, элонам бирасон, одамои дар кора, зеро ойлики шаштота. Худам да дар кора ойлики шаштота, худумам бекорум. Кадом давлат Европа рафтан осона? Ки ҳастай, бародаро, ватсап да нависед. Салому алайкум, 2 миллион рубле нест ягон кас гира ҳақша? Не, бародарҷон, мо надорем хеле одам. Мо як ака доштем, Худованд ҷоша ҷаннат кунад, мурдак. Беҳад ганда, бовар кунед, мушкилиҳо бисёр шуд баъди ҳамон ака мурдан. Фақат гражданин Россия бошад. Э, гуфта шидем уже. Шермардои нари тоҷик, ай ҳамат эҳтиромона хоҳиш мекунам, якдигарита дӯст бидорен, якдигарита ҳурмат кунен. Дар метроя, дар автобусай, дар троллейбусай, дар электричкае, дар ҷое мебинен, хиёл кунен, ки як бародари худтона диден, як ҳамсоя. Шарт нестай, ки ту як ҳисориро бинӣ, ба хирсанд шавӣ. Ту агар ҳисор бошӣ, ту як клубиро дидӣ, хирсанд шавӣ, як помириро дидӣ, хирсанд шавӣ, ай Тоҷикистон, ай фарқ надорад. Ту як ванҷиро дидӣ, хирсанд шавӣ, як фарқ надорад кие ки дидӣ, хирсанд шавӣ. Наоборот, якдигар. Барои чӣ? Барои чӣ ки ба лавзи ту гап заистай, тоба кардам худо, якумш, дуюмш, ай ватани ти ай. Ҳамон ҳолат ман фикр мекунем, мо якдигариро мефаҳмем, якдигариро ҳурмат мекунем, як мушт мешем ҳамон ҳолата. Боқӣ сарбаланд, хонаобод, зинда ва саломат. Ҳамин 926 кас, кадоме ки подписаться кардагӣ нестен, ҳатман бидуроен, подписаться бикунен, то видеои моро поделиться бикунен, то дастгирӣ кунем, то 200 000 шавем. Мо бас кардагем, бародарҷоно, фақат ӯ коромона бас кардагем, блогерира ё ай мақсад хизмате ки дастмон наомадагиша, мо иншаалло хидмат мекунем. Комрон бародар, бо ту чӣ хел ҳамсӯҳбат шавем? Ватсап да, брат, бинавис, иншаалло. Тагои нам видеои маро бисёрша тамошо кунем, тагош дар комментариҳо, дар номерои ватсапи ман ҳаста. Одаме ки ё онгоҳ мара осон наёфтам, ба худо. Просто намехонем, як хеле динам видеоро нахе қаша тамошо мекунем, мегузаронем, хеле дига айдумш намеша кума. Э, номери туро 3 моҳ шуд гуфтесам. Ту як бор ақаллан ҳамун комментариҳоя хон ё як комментария хуб навис, ҳам мебини ҳамун видеоя, ҳамун номерои мая меёбӣ. Бисёр видеоҳо монда ҳастанд. Ё ки як комментариҳоя бихон, ҳам дар комментариҳо бисёр ҷо ҳастанд. Хайнам хеле боқӣ сарбаланд, хонаобод, зинда ва саломат. Ҳамата дӯст медорум. Видеои мара, чӣ видеое ки мебурорум, просто бидуроен, поделиться кунен, лайка зер кунен, тамошош кунен аз дӯстӣ. Ягон видеое ки дошта бошен, видеое ки мехоҳед паҳн кунем, бибинам мардам. Видео ягон мошенник гаштае, факт далелиш кати видео кардагиниша мепартем. Ягон чин моро наметарсонам, ягон чи натарсидем. Худоро шукр, хеле нависте ки тарсиде. Шағоло, хирсанд нашаве. Мақсад хеле гап нестае, ки мо мақсад бас кардем пули як каса гирифтанда доданда. Это не значит, что мо видеои мошенника намебурем. Мошенники бисмиллоҳи раҳмони раҳим доказать карда метавонад, факти далелиш кати видео ҳастае, иншааллоҳ мебурем. Ягон ҷои чизиш нестае. Мо Худованд фақат талаб мекунем, ки мушкили моро Худованд осон кунад, тамом. Дигар тамом, чизе ки аз дастмон мебиёяд, мекунем, чизе ки намеояд, брат, гуфтем тона, ки тамом, намеояд. Ҳамаша худат гирем. Чия худам гирам? Бобои ҳоҷӣ, саломат. Лекин рост гуфтӣ, мо фақат гап нестай. Ҳамин эфир кардем, шерои на по-братски, кадомед ки медироен, лайк монед, биён ягон маслиҳат кунем, ягон роҳи хуба выбирать кунем. Ва читон гуфтанем, бародарое ки билет, билет мегӯен, бисёр занг мезанем, тоба кардам, худо, мегӯем, ки аэропорт моро билетмон фарсӣ буромад, ихе буромад. Чида мо номери дар ҳақиқат одамое ки мошенник нестанд, фиреб намекунанд, номер мемонем, занг намезанен, ай ҳамунҷа билет наме. Занг занен, ай Оятулло билет бигирен, ай Фуд Ситида кор мекунад. Бениҳоят бачаҳа ки хуба, ягон фиреб, ягон дурӯғ нестай, одами боварӣ хидмоя, мақсад 100%. Просто ҳаллӯс кунед, билета арзон мега, ба хотири айноми канали ма занг занен, якумаш. Дуюмаш, мегира билетона электронно оформ мекунад, мепартояд дар ватсаптон, тамом. Ягон озин шарт нестай, ки хези Фуд Сити равӣ ё ки Қайроқум равӣ барои як билет. Просто ватсапа да мепартояд. Боварӣ 100% кунед, одамои дурустанд, аки то қадаре ки ман ҳамин бародароро ҳурмат мекунам, ман нону намакшонам бисёр хӯрдам, ман медонам. Бизнес гузара, ака, зеби бизнес дорем, тамом. Иншаалло, мегузарем. Ягон бародаре бошад, дастгирӣ кунам, мегузарем бизнесдан, чума не. Вай, нарх ай потолок мегӯям. Не, браҷон, нарх хай сравнить кунен. Охи, ак ман намегӯм, ки шумо ҳатман ҳамин должен ай вай билета бихарӣ. Вай мардбача, вай моро ваъда метавад, ки мега, ака, мақсад, коми айноми ту гап мезанам, мега, айноми канали Коля Таҷик, иншалло, мо арзон мекунем видеора, мега, ой, билете, мисол, кадом ҷое ки пара. Хай, ку занг занен, сравнить кунем, дар дигар ҷоро бипурсем. Ӯам нарбача, иншалло, дид, ки хай, ҳамин шумо бисёр шиден, занг заден айнои ман, иншалло, бо вай ай мо реклама мехарад, мо ҳам ӯ рекламаро мегирем, бо як кори амри хайр да бо як ҷода, иншалло, дастмо мераса. Моро правильно бифаҳмед. Салом барои мардуми Вахш, нав дуромадагӣ бачаҳо да. Номерош чанда? Видео да бидуроем, видеоро тамошо кунед, номероша меоед. Боқи сарбаланд, хонаобод, зинда ва саломат. Комментариҳои хуб, лайк, кофеи талх ҳаётон набурорен ҳатман. Фақат ҳаматро дӯст медорам, марам дӯст бидорен, ранге ки чӣ хеле ки ман шуморо дӯст медорам. Зинда бошед, дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон.